Ассалому алайкум, бародари азиз. Хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Ва пеш аз саршавии навор, ҳатман лайк, подпискаро аятон наброрен ва зарблачаи зери подписатсияро дар реҷаи все пахш кунед. Хонаи навбатии новостройка, духонага, 61 метри квадратӣ, сеюм ошёна. Нархаш $37,000 ё ин ки $430,000 сомон. Сар мекунем наворро. Инҷа коридор мебошад, бародари азиз. Инҷа ҳамом. Инҷа ҳоҷатхона. Якум ҳуҷра. Хона бо ремонти замонавӣ. Свет, об, отопление ягон проблема надорад. Лифтам 100%. Доми тайёр новостройка. Суроға пушти инфексиони больница, бародари азиз. Тарафҳои зарафшон. ин ҳуҷра 6 ба 3.5 мебошад. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. ин ҳуҷра 3 ба 7 мебошад. Хона дар сеюм ошёна. Мактаб, садик, бозорча ҳама чӣ ҳаст. инҷа ошхонаи хона мебошад. Ошхонаш 4 ба 3 мебошад. як бори дига хотиррасон мекунем ки хона ягон мушкилӣ аз назари свет, об, отопление, лифт надорад. ҳамаш 100%. нархи хона $430,000 сомон ё ин ки $37,000. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо савдо мешавад. ина двори ҳамин хона. дар наздикии поликлиникаи 14.
ина бародари азиз, доми ҳамин хона. Пушти инфексиони больница. Дар Сарафшон. Як бор дига хотиррасон мекунем. Ду хонага, сеи мошина, 61 метри квадратӣ, 430,000 сомон ё ин ки $37,000. Агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед, бо савдо мешавад. Ассалому алайкум бародарои азиз. Хуш омадед ба канали Дом TJ. Ва пеш аз саршавии навор, ҳатман лайк ва подписатсияро зер кунед. Ва зарблачаи зери подписатсияро дар реҷаи все пахш кунед. Хонаи навбатӣ духонага, 61 метри квадратӣ, 5 мошина. Нархаш $345,000 сомон ё ин ки $30,000 мебошад. Хона коробка мебошад. Якум ҳуҷра, инҷа ванна, ҳаммом яъне. дом навастройка мебошад. Аллакай 100% тайёр е. инҷа ҳоҷатхона. Якум ҳуҷра, ин ҳуҷра 7 баси мебошад. дом ягон проблема надора. Свет, об, лифт ҳама вақта, отоплениям дора. Дуюм ҳуҷра, ин ҳуҷра 6.5 басе мебошад. ин ошхона мебошад. чорду ба се. як бори диг хотиррасон мекунем. нархи хона $345,000 сомон ё ин ки $30,000 мебошад. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 занг занед, бо савдо мешавад. ина двори ҳамин хона. дар наздикии поликлиникаи 14. ина бардар азиз, доми ҳамин хона. як бори дига хотиррасон мекунем. ду хонага, 61 метри квадратӣ, 5 мошина, $30,000 ё ин ки $345,000 сомон. аз ҳамин хонаи коробка мо бо дар 9 мошинашам дорем. уж нархаш $27,000. копия ҳамине ки дар 9 мошина. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 занг занед, бо савдо мешавад. салом
дӯстони азиз, агар шумо проблемаи рехтани мӯи сар доред, ё ин ки умуман мӯи сар надоред, ё ин ки мехоҳед риши ғафси зебо дошта бошед, ё ин ки мехоҳед фарбеҳ шавед, ё ин ки хароб шавед, ё ин ки мехоҳед аз простатит озод шавед, ё ин ки кирми рӯда доред, пас ширкати доруҳои исломӣ ба шумо кӯмак мерасонад. Доруҳои табиии ин ширкат соҳиби кафолат буда, хусусияти шифобахш доранд. Ба рақамҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба инстаграми доруҳои исломӣ муроҷиат кунед. Дастсафка дар шаҳри Москва дар давоми 1 соат ва дигар шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дар муддати 2-3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тасбеҳ электронӣ ва тоқии туркӣ туҳфа мешаванд. Ҳама ссилка дар комментарияи видео. Ассалому алайкум бардорои азиз. Хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк ва подпискаро зер кунед ва зарбулашаи зери подписатсиро дар реҷаи се пахш кунед. хонаи навбатӣ ҳавлӣ мебошад бародари азиз. дар назди пасоста Америка. 1 сотик замин дар тарафу бародари азиз $25,000 мебошад. ин хонаи навбатимон 10 дар хона дорад, ҳавли 8.5 сотик замин, 1219 квадратный метр. нархаш $8,800,000 сомон ё ин ки $800,000 мебошад. ҳама шароитора дорад. ба иҷора ҳам дода мешавад. ина бардора турни хона. якум ошёна, якум коридор 13 ба 5.5 мебошад. як бори дига хотиррасон мекунем. хона 10 дар хона дорад, 10 та ҳуҷра. ошхона мебошад бардор азиз. ошхона 11 ба 5 мебошад. дохил мешавем ва якум ҳуҷра. хона бо тамом чизи чораш фурӯхта мешавад. ва наш 5 ба 3 мебошад. ин ҳуҷра 6 ба 7 мебошад. дохил мешавем ба меҳмонхона. меҳмонхона 12 ба 6 мебошад. ина бардорам
хона бо дуюм дари даромад дорад. Иҷара мо бадтар нишон медем. ҳозир мо мебароем ба дуюм ошуна. ина бардоро. дуюм спальни. ин ҳуҷра 10 ба 6 мебошад. таи 40 квадрат. ванна туалет 4 ба 5 мебошад. ворид мешавем ба сеюм спальни. ин ҳуҷра 6 ба 6 мебошад. ванна туалет 4.5 ба 3. инҷа детский мебошад бардор азиз. 7 ба 5. чорум спальни 9 ба 7. ина бардор азиз, ду ошунаро буд кардем. ҳозир мегузорем ба сеюм ошуна аз дигар дар. ина бардор азиз, сеюм ошуна аз дигар дар медорем. ина бардоро ҳамон ҷое ки мо нишон додем. инҷа ванна туалет мебошад. ин ҳуҷра 6 ба 5 мебошад. ина бардоро сал қариб таи 80 метри квадратӣ.
18/6 мебошад. ин хона 2 та дар дорад. боз яктаи дига зал. ин ҳуҷра 13/5 мебошад. мегузарем ба коридор. коридор тақрибан 20 метр дарозиш. ин ҳуҷра 13/5 мебошад. اینجا 3 ماشина буд. Мебурем ба 4. ин 4 ماشина. اینجا ошхона мебошад 6/5. мегузарем ба калонтарин зали ҳамин хона. ин хона 23/13 мебошад. ворид мешавем ба подвали ҳамин хона. ин ҳуҷра 10/6 мебошад. ин ҳуҷра 7/6 мебошад. ворид мешавем ба ҳамом, ба баняи ҳамин хона. ҷавана. инҷош ҳоҷатхона. як бори дига хотиррасон мекунем. 8.5 соток замин, 10 дар хона, 4 ошона, 1219 метри квадратӣ. нархаш 8 миллион 800 ҳазор сомон ё ин ки $800,000. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед, бо савдо мешавад ва ба иҷора дида мешавад. агар шумо хоҳиши реклама доред, ба рақамҳои 927 455 занг занед, масъалаи рекламаро мебинем. ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки Dom TJ саҳифаи худро дар Instagram дорад. дар саҳифаи Instagram-и худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат, дар оида обуна шавед. ссилкаи Instagram дар описания
ва дар комментарияи видео. Ассалому алайкум бардори азиз. Хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Ва пеш аз саршави навор ҳатман лайк ва подпискаро зер кунед ва зарблачаи зери подписатсаро дар реҷаи все пахш кунед. Хонаи навбатӣ, духонага, 48 метри квадратӣ, 11 мошина. назди посольства Америка, пушти доми Ёвар. Салом алейкум бардор азиз. Ин ошхона мебошад. ошхонааш 3.5 ба 3 мебошад. ин дуюм ҳуҷра. ин ҳуҷра 6 ба 4 мебошад. ин бардор азиз, доми Ёвар, аутарафира посольства Америка. нархи хона 345 000 сомон ё ин ки $30,000 мебошад. хона ягон проблема надора. свет, об, ҳама вақта отоплениям дора. ин дуюм ҳуҷра. ин ҳуҷра 5.5 ба 4 мебошад. инҷа ванна мебошад. инҷа ҳоҷатхона. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо каме савдо мешавад. ина бардор азиз, худи дом. як бори дига хушрасон мекунем. духонага 11 мошина, 48 метри квадратӣ, евроремонт, свет, об, отопление ҳамаш 100%. нархаш 345 000 сомон ё ки $30,000 мебошад. суроға рӯ-ба-рӯи посольства Америка. ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо савдо мешавад. агар ба шумо реклама лозим бошад, ба рақамҳои 927 1455 15 занг занед ё ки нависед, бо маслиҳат мекунем. ассалому алайкум бардори азиз. хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. ва пеш аз саршави навор ҳатман лайк ва подпискаро аётон набуред ва зарблачаи зери подписатсаро дар реҷаи все пахш кунед. хонаи навбатӣ, яххонага, 53 метри квадратӣ, 7 мошина. нархаш 345 000 сомон ё ин ки $30,000 мебошад. якум ҳуҷра,
ошхона ҳамин хона мебошад. 5 ба 4. хона ягон мушкилӣ надора. Лифт, свет, об, отоплениям дора. Ягон проблема нест. Адресиш назди поликлиникаи 14. Коридораш бордар азиз 5 ба 4 мебошад. инҷа ҳамомихона, яъне ванна. инҷа ҳоҷатхонаи хона мебошад. ин дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷра 8 ба 4 мебошад. балконам дора бародар азиз. як бори дига хотиррасон мекунем. нархи хона 345 000 сомон ё ки $30,000 мебошад. ба рақамҳои 919 98 83 занг занед, барзон мешавад. ина бародар азиз хиддоми ҳамин хона. як бори дига хотиррасон мекунем. як хонага 53 квадрат, 7 мошина с ремонтом, свет, об, отопление, лифт, ягон проблема надора. назди поликлиникаи 14, дар наздаш мактаб, садик, ягон проблема нест. ҳамаш 100%. документҳои дом 100%. дом новостройка мебошад. нархаш $30,000 ё ки 345 000 сомон. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 85 занед, бо савдо мешавад. агар ба шумо реклама лозим бошад, ба рақамҳои 927 14 55 15 занг занед, бо маслиҳат мекунем реклама шавад.